Кирка, саргузашти шавҳари нашаманд. Дидаи пуроби зан, кӯдакҳои аламдор, шиками гушнаи тифлон, хонаи балангор, зиндагии як зане ки дора шавҳари нашаманд. печетоби зиндагӣ дамондам раҳо ки худованд. тақдир раи хушбахтира чӣ ба насиб накарди, имтиҳони сахтӣ гузошти, дарди камбағал мушкил нашинохта касера. интихоби ба хатост, лоиқи зиндагӣ талхнесам раи озодӣ ки ҷост. биё тез шавҳар кун гуфтам, духтари садгап меша, интихоби волидон боша, розии ма ҳамеша. тари падар сафед меша то калон кардани духтар, то ба ӯ бахт насиб кунад гусел ба хонаи шавҳар. 18 сол дарси ҳаёт раҳмат биганда тарбият, гар ҳар модар орзу мекунад хушбахт шаваи ҷигар. ба чанд моҳу чанд рӯз гузашт, шикоят кард аз шавҳар, талхай зиндагим буд, шавҳарам ҳастай нашаманд. ҳазорҳо маротиба дар телевизиону маҷаллаҳо таъкид мекунанд ки пеш аз бастани ақди никоҳ аз муоинаи тиббӣ ҳам мард ва ҳам зан гузарад, то ба зиндагии онҳо монеагӣ дучор нашавад. солимии ҳар як шахс дар дасти худаш аст. оилаи солим ин ояндаи солим ва ояндаи ҷомеа мебошад. зиндагӣ ҳаранги ту дард овардам, тоқат кардам, зиндагӣ чӯ санги осёб то доди ма хаб кардам. гап накардам, гуфтам соз мешава, не ки бадтар шид, ҳама чиза барои кайф фурух чанд рӯз пашти сар шид. наша тамом ломка бояд кайф кунам, не ҳичи намон ғайри чордеволи хона, курпача хоби ҳардамон. бо ҳаму ҷангзаёби кайф бигибу фурӯш гӯшборта, ма бояд кайф кунам, мада назан дар корай на кӯдак. пас назанен ҳар занаки ки дар куҷо кор мекуна, панҷ панҷа баробар нест, ризқи худ дарёв мекуна. аз шавҳари беномус ки фикр доим да кайфай талх мегзара, ҳар рӯзи ма бо чунин марзан ҳайфай. бори зиндагӣ ба зан афтод баъди шидани кӯдак, куҷо ширини зиндагира мебина бо ту кӯдак. меҳри падарӣ надора касе, корш доим кайфай. тифли гавҳораи ту чӣ дона, модар рӯз душтахтай. рӯз ба рӯз аҳволи мо вазмин шида ки хубтар не кӯдако ҳардам маъюбан, илоҷ ба духтур рафтан нест. оҳ мекаша модар баҳри ин зиндагонии талх, ашки ӯ бари фарзандош фалак ногаҳон зади чарх. ташхис падару модар чӣ сабабдор шидай, ки ду кӯдаки нозанин маъюбу хор шидай. ҷавоби ташхис гунаҳгор падарай, чӣ тақдир дар зери хуни падар ҳастай маводи мухаддир. падар гирён пеши кӯдако дамаем гунаҳгор, зеби шумо нест болои дучархамаем сазовор. кур мешидам намедидам, чӣ хел ҷавоб медам, ма гирифтам солимитона, чӣ хел ма ҷон медам. дониста ки роҳам бадай бо давом медодам, корма кайф мада хандаи кӯдак набуд, кори ҳаром асад пушаймон шидам, не ки намеша вақт ба қафо. ма гаштам ай раҳибат, кӯдако наёфтан шифо.